ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, ҳамин хел чизо агар шумо агар хали барои фурӯхтан бошад, барои реклама кардан, марамат сурат маълум бошад, дар рақамҳои WhatsApp экраномада рӯй кунем, мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навуд чӣ хона, чӣ замин, чӣ квартира рӯй кардан ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз территорияи Ваш, территорияи Хуросон, территорияи Ҷалдини Балхи яъне Калхозобод, территорияи шаҳри Кӯлоб, территорияи шаҳри Ваҳдат, территорияи шаҳри Ҳисор, территорияи шаҳри Бухтар, территорияи ноҳияи Рӯдаки, территорияи шаҳри Бухтар, тарафҳои аэропорт, яъне ки тарафи ҳамон аэропорт бошад дӯстони азиз, ва аз хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Россия ҳастанд. ва аз якхонага, духонага, сехонага аз территорияи Душанбе, шаҳри Бухтар, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор ва дигар тарафҳо дӯстони азиз, нархҳои арзон кардем, мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. Нархҳои хонаҳои имрӯза сар мешавад ай 45,000 сомонӣ то нархҳои 850,000 сомона ҳастанд ва курси имрӯза 116 сомонӣ. Дӯстони азиз, лайкҳоро аз ҳамин мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, ки срочнаи қарор дорад дар Россия. хонаи фурӯшӣ дар Россия ай дар шаҳри Калуга дӯстони азиз, ай шаҳри Калуг мегӯяд 50 километр мега болотар дӯстони азиз. хона дар Калуга 50 километр ай центр. дӯстони азиз, 33 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки се хона кардагӣ аст, ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ кардагӣ. ин хона аяк бародари тоҷики хумона дӯстони азиз фурӯшӣ аст, ҳуҷҷатош ҳама чиз ҳастай. касоне ки дӯстони азиз барои регистрация агар хоҳанд, барои регистрация, барои мисол хел чизо беҳад вариантҳои хуб аст. барои документ кардан ва мақсад регистрация кардан, барои паспорт гирифтан варианти хуб аст. се дар хона дорад дӯстони азиз, обсидош ҳаст, пастияни газ ҳаст, газаш мушкилӣ нест. хона хай намихел ремонти середа барои зиндагӣ мешавад, калтар ремонтара барои худтон агар хоҳем мекунем. хоб дӯстони азиз, мисли хона ҳам барои дача аст, ҳам барои зиндагӣ, ҳама чи яъне оформ карда мешавад. хоб наздики зона пеш хона дар роҳи асфалт аст, ҳуҷҷатҳои хона 100% аст, магазин, мактаб ҳама чи дар наздикиш ҳаст. нархи хона бо рубл кати 1 миллиону 350,000 рубл бо муомила дорад. агар ягон квартира мега ай шаҳри Турсунзода Регар боша, мега ай Тоҷикистон ба квартираи Регар буда алиша мешавад. ай хел сума ки 1 миллиону 350,000 рубл бо муомила дорад. хона дар шаҳри Калуга дӯстони азиз. хоб марамат документашон мега 100%, рақамҳои Россия аст, рақамҳо ҳам кор мекунанд, дар рақамҳошон WhatsApp, Imo, Telegram ҳама чи пайваст доранд. Telegram-шон 24 соат дар ин рақамҳо кор мекунанд, WhatsApp-ам ва рақамҳошон кор мекунанд. касоне ки аз территорияи Россия хона мекофтед, набари шумо вариантҳои хуб 1 миллион 350,000 рубл бо муомилаи хуб дорад. марамат занг занед, маълумотои пурра ва аниша аз соҳибашон гиред срочно. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, бо нархи арзон ва срочно. хона қарор дорад дар шаҳри Бухтар, наздикии аэропорти шаҳри Бухтар, деҳаи механизатор. дӯстони азиз, барноми пешинаш Келасобод дӯстони азиз, ҷои хуб, об, свет, яъне проблема нест. шаҳри Бухтар, наздикии аэропорти Бухтар, деҳаи механизатор. дӯстони азиз, барноми пешинаш Келасобод. 6 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки ду хона кардагӣ аст, ки гирди хона полни худ маҳкам, об, свет дӯстони азиз дорад. дар наздикии хона дӯстони азиз мактаб ҳаст, наздикии хона дорад. якта калидори калон дӯстони азиз, даврӯза часпондагӣ дӯстони азиз. хонаҳо мақсад ки фақат ки ремонт мекунем, медорои зиндагӣ мекунем. об, свет мегӯяд мушкилӣ надорад, кадоме ки меданӣ тарафода обуш мақсад ки мушкилӣ надорад. ҳуҷҷатош мега 100%. аз рӯи асфалт ай рӯи калон мега то хонара ҳамагӣ 15 метр дӯстони азиз, ай рӯи калон то хонара 15 метр. хоб нархи хона 230,000 сомон аст, боз муомила дорад. хона коробкай фақат намдари тирида ранг бош мондагӣ, дига ҳамаи корош кардагӣ. хоб ду дар хонаи калон қати ошхона намихали калидор ва дигар чиз қати дорад дӯстони азиз. боз як ҳама аз дига қумошебинам хел шода, инаш қатиш бо туҳфа аст. дӯстони азиз, инчунин даврӯзам часпонда гирди хона маҳкам. ҳашт ҷои нағз, ҷои ободӣ. нархи хона 230,000 сомон аст, муомила дорад. якумаш рақамҳои мегафон, дутага рақамҳои Россия, ҳар дашта WhatsApp доранд. илтимос фақат кан кардан хайдро занг занед, муомила дорад. мегзарем ба сеюм хонаи навбатӣ. дӯстони азиз, хонаи навбатӣ аст, срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ.
маҳаллаи Шайнак дӯстони азиз, мақсад ки Гипразим ҳам мақсад ки бо политехникум наздикай маршрути 45 ва 87 ҳамин хел чизо. хоб 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 хона дорад дӯстони азиз ки бо ошхонаву баняву кухниву ҳама чиз ва ремонташ ҳам замонавӣ. Гирди хона мақсад маҳкам, фақат медорӣ зиндагӣ мекунӣ. иваза мешавад ба духонага дӯстони азиз, домои панелни боша мега дӯстони азиз, ҳамин хел алиш мешавад. Танҳо иваз ба духонага. ва сумаки касе ки мегирад нархи хона ҳамагӣ 500 000 сомонӣ аст, бо муомила ва савдо дорад. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фидавсӣ, маҳаллаи Шайнак дӯстони азиз, роҳи Гипразим бухай ҳамаша аниқада мегирад, фақат илтимос мегӯяд конкретна харидоро. Агар вариантҳои алишӣ боша мегӯяд бо хеле хуб аст, бо иша маслиҳат мекунед иваз ба духонага домои панелни. Марамат срочно харидору занг занед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Вахш, деҳаи Сулҳобод. 10 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду хоначаи коробка кардагӣ майдак дӯстони азиз, гидаш ҳуй аст. Обшим якта временка дорад. хона дар тарафҳои Савхози Вахш бошад, деҳаи Сулҳобод. нархаш ҳамагӣ 45 000 сомонӣ. агар ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар маълумоти аниқ ва пурраша хоҳед, агар шумо фаҳмидам, дар рақамҳои поёмда занг занед, ҳамаша аниқ када ай соҳибшон гирем. ва шахсоне ки хонаҳои фурӯшӣ дорен, квартира, замин, мошин, ягон техникаҳо, компания, ягон маҳсул чизе ки барои фурӯш ба реклама кардам, дар рақамҳои болобуда 20 WhatsApp, имо, Telegram аст, роҳӣ кунем, рекламада мемонем. хоҳиш ки лайкоту назарем фаромӯш накунед, навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, срочно қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фидавсӣ, пеши корвон дӯстони азиз, намеи доми баландошунаи пеши корвон дӯстони азиз. Духонага квартира аст ки дар 14 ошона қарор дорад дӯстони, доми 14 ошона аст ки 53 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос дӯстони азиз. хоб пеши корвон дӯстони азиз, пеши обтои бозоруш, рӯпарои мағозаи 7 дӯстони азиз. идом агар ман хато намекунам, мақсад ки лифта дорад, трезавош мегӯяд панҷара маҳкам кардагӣ, ремонтош беҳтарин. дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 480 000 сомонӣ аст, бо ҳамин муомила савдо дорад. шахсоне ки оиди ҳамин квартираи корвон буда ягон маълумот гиранд, агар ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар фаҳмидам, дар рақамошон занг занед, ба шумо фаҳмода метавонанд ва мақсад ки арзона мекунанд. дӯстони азиз, навора хоҳиш мекунам ки дар рафиқотон подлисаш кунед ва ҳамин я лайки бепула занед, фаромӯш накунед, албатта мо ҳам дар хидматем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, бояд тайга аст аз территорияи шаҳри Бухтар, ноҳияи Вахш, яъне ки Савхози Вахшда. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду хона кардагӣ аст ки ҳуҷҷатош мега 100% аст, боз баниям харидчиам дорад дӯстони азиз. хона хай босмемуло кардагӣ, нархи хона ҳамагӣ 80 000 сомонӣ аст, боз муомила дорад, инчунин ҳуҷҷатам доштаем. шахсоне ки мехаред, рақамҳои дастишон мондагӣ аст, намарама занг занед, маълумотҳои ва пурра ва аниша аз рақамҳои поёмда гирем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа. хоб пеши паспорти сол уфтагӣ аст, маҳаллаи Айнӣ. якхонага квартира аст дӯстон, ки дар дуюм ошона қарор дорад, 40 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос. хона мегӯяд люкс, мегӯяд ремонт кардагӣ. лифт мегӯяд дӯстон аз дорад, доми 10 ошона аст, лифтам мега дорад, ремонтуш нав кардагӣ, ягон кас мега баъд ремонт зиндагӣ кардагӣ нест. хона мега техпаспорт дорад, алиш намешавад, тоқа суми холӣ, доми навастройка дӯстони азиз, ҳамсоя мега зиндагӣ дорад. хоб баъд дӯстони азиз, ба иҷора мега дода намешавад, фақат фурӯшӣ. нархаш мегӯяд ҳамагӣ 369 000 сомон аст, боз муомила дорад дӯстони азиз. обуш мега бе мотор мега ҳам мебурояд. шахсоне ки оиди ҳамин квартира, агар ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, ягон саволҳои иловагӣ, рақамҳои поёмда аст, рақамҳои дастии соҳибшон, намарама занг занед, маълумоти пурраша гирем. ва касоне ки ҳамхари квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ, ягон чиз барои фурӯшӣ, мошин бошад, барои ягон техника ва реклама кардам, барама сурат ман бошад, рақамҳои болобуда роҳӣ кунед, реклама мекунед. мегзарем ба ҳаштум ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, дар деҳаи Раисвети Поён, лаби роҳи Калон дӯстони азиз. 12 сотиқ замин маҳсулот дорад ки фундаментош рехтагӣ аст, гирдаш дар одамо зиндагӣ доранд ва нархаш ҳамагӣ 75 000 сомонӣ бо муомила дорад.
ноҳияи Хуросон, деҳаи Раиспет, поёни лаби роҳи Калон. хоб дӯстони азиз, хеле маълумотош хеле кам аст, фундаментош баланд рехтагӣ временка кардагӣ аст. Ягон савол томуша, ягон маълумоти иловагӣ оиди ҳамин фаҳмидам. шумо фақат занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам ва нашо сумшам арзон муомила мекунам. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Гипразем, пеши мактаби 91 дӯстони азиз, пеши бозори Деҳқон. дӯстони азиз, якхонага астае ки цоколни этаж астае, 35 квадрати метр, яъне ки якхонага квартира дар такхона цоколни мешавад дӯстони азиз 35 квадрати метр. ремонт дорад бо об свет, таъмир аз ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнямаш мақсад ки културна ҳаст, ремонтшам беҳтарин аст. ва нархи квартирам арзон 280 000 сомоние ки и цоколни квартира дӯстон, яъне ки такхона мешавад, яъне ки якум ошуна, таги якум ошуна. хоб нархшам агар 280 000 гуфтаистам, бо мақсад ки муомила дорад. касоне ки мисол маъқул аст, зӯршонам камера на варианти хуб медори фақат зиндагӣ мекунӣ. хоб Гипразем пеши мактаби 91 пушти мақсад ки бозори Деҳқон. марҳама шахсоне ки мехарин занг занед, маълумоти пурраша аниша худтон гирин. хоҳиш ки лайкҳоро занед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ дӯстони азиз, тарафи калхози Янгатурмуш гуфтагӣ аст, участкаи Чкалов. ҳамин хел мақсад маълумот. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки фундаментош рехтагӣ аст, санг-панг овардагӣ аст дӯстони азиз, ки дуванашта одамо зиндагӣ доранд ва нархаш ҳамагӣ 72 000 сомон аст, боз мақсад ки муомила доштаем. дӯстони азиз, агар шумо дар ягон маълумотҳои аниқтар бошад, ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед агар фаҳмидан, дар рақамҳои поёмдашон занг занед, агар маълумотоша кам мондагӣ аст, касоне ки маъқул карден мехарен, ина марҳамат занг занед, маълумотша гиред. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута. 2 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 хона кардагӣ аст, ки хонаҳошам ремонтш хеле миёна барои зиндагӣ мешавад. об свет ҳаст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва дигар чиҳои лозимӣ ва нархи хона ҳамагӣ 330 000 сомон аст, ки боз муомила ва савдо дар назди хона доштаем. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута. бо кадом кӯча, кадом маҳалла ки ҷошта бо худтон аниқада мегирем. сеосӣ бо савдо мешавад. илтимос мегӯяд фақат кан кардан харидорро беҳуда занг назанед. алиш намешавад то қасуми холия. марҳамат, дигар маълумотҳои пурра ва аниша аз рақамҳои поёмда гирем. мегзарем ба 12 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, бозорчаи Гулистон, Ватан. духонага квартира аст дӯстон, ки дар дуюм ошона қарор дорад, доми 4 ошона аст дӯстон, ки доми 4 ошона аст, дуюм этажда қарор дорад. духонага дӯстони азиз, одамо зиндагӣ доранд дар дуюм ошона 46 квадрати метр, доми 4 ошона. дӯстони азиз, ремонт кардагӣ ҳаст, одамо зиндагӣ доранд, мегӯяд дӯстони азиз, пешошда ҳама чизи лозимӣ ҳаст. чораҳаи Гулистон, Ватан, шаҳри Ваҳдат дӯстони азиз. нархи квартира 365 000 сомоние аст, ки бо муомила мешавад. дӯстони азиз, оиди квартира шумо ягон маълумот хоҳед, агар ягон саволу иловагӣ дошта бошед барои худтон агар фаҳмидан, дар рақамҳои поёмда занг занед, маълумоти пурраша гиред. ва одамое ки ҳамхали квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ, мошин, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯш дошта бошад, баромад сурат маълумотша дар рақамҳои болобудаи 2020 роекрем мо реклама фурӯшда албатта мемонем. мегзарем ба 13 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, назди бозор, пушти чойхонаи Дидор. духонага квартира аст, ки дар 5 ошона қарор дорад, 55 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, ҳама чиз дорад дӯстон, ва ремонтшам беҳтарин ва бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад. аз ҷаҳ дӯстони азиз, кондисионер дорад дӯстони азиз, 2 кондисионер дорад, 1 телевизор, 1 холодильник, 1 стиральни машини 8 кг дӯстони азиз, микроволновка дорад ва мебелҳо ва дигар чизош мегӯяд меистад. бо тамоми чизи чорааш, яъне ки фурӯхта мешавад. 2 кондисионер, 2 телевизор ва холодильник, стиральни машини 8 кг, микроволновка ва дигар чизои лозимӣ ва ремонтшам беҳтарин дӯстони азиз, дастрошам фурӯшӣ бо ҳамаи чизои чорааш. нархи квартира 450 000 сомон аст, ки бо муомила ва савдои хуб дорад. агар оиди ҳамин квартира шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ, дар рақамҳои поёмда занг занед, маълумотша гирем. хоҳиш мекунем ки лайкотон назанед ва навори моро паблисаж кунед. чизе ки барои фурӯшӣ бошад дар рақамҳои болобудаи роекрем реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо.